дар пойгаи аспдавонӣ ки рӯзи 21 апрел дар душанбе дар наврӯзгоҳи пойтахт баргузор шуд, аспи набираи Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон пирӯз омад. Бино ба иттилои Федератсияи бузкашӣ ва пойга, дар яке аз рақобатҳои бузкашӣ дар миёни аспҳои сесолаи зоти англисӣ аспи Анушервони Рустам бо лақаби Шерхандарг ва ё Шерхони сиёҳ масофаи 1600 метрро дар муддати 1 дақиқаву 40 сония тай кард ба ҷои аввалро соҳиб шуд. Аммо дар марҳилаи саввуми рақобат миёни аспҳои англисӣ аспи Анушервони Рустам ва аспи Ромиш Умаров бо номи Ваксайд 0.5 сония ақиб монда ва мақоми дуввумро гирифтааст. Анушервони Рустам фарзанди Рустами Эмомалӣ раиси шаҳри Душанбе аст. Аспи ӯ дар пойгаи аспдавонии моҳи сентябри соли гузашта дар шаҳри Душанбе барандаи ҷоизаи аслӣ мошини Мерседес шуда буд. Федератсияи бузкашӣ ва пойгаи Тоҷикистон мегӯяд, дар мусобиқаи аспдавонӣ чобуксаворон бо беш аз 80 аспи зоти тоҷикӣ ва англисӣ ширкат карданд. онҳо бо ҳам дар масофаҳои 1000, 1600, 2000 метр рақобат намуданд. Дар марҳилаи аввал аспи Шермуҳаммади Шоён раиси додгоҳи олии Тоҷикистон бо лақаби Рамз соҳиб шудааст. Дар замони истиқлолияти Тоҷикистон мусобиқаи асптозӣ бахусус баъди аз навсозии ипподром ки номи Наврӯзгоҳи пойтахтро гирифтааст зуд доир мегардад. Ҳар сол дар рӯзҳои таҷлили идҳои суннатии мардумии тоҷик, Наврӯз, Мергон ва инчунин ҷашни Истиқлол баргузор кардани пойгаи аспдавонӣ ба ҳукми анъана даромадааст. Баъзе аз раҳбарону сарватмандон ва чеҳраҳои шинохтаи тоҷик аз қабили Рустами Эмомалӣ, Шорух Саидзода, Муродалӣ Алимардон, Шермуҳаммади Шоён, Қосим Қосимов, Беҳзод Файзуллоев, Дӯстмурод Ҳакимов, Хуршед Машрабов ва дигарон ба аспу аспдорӣ завқи беандоза доранд. Нархи аспҳое ки дар пойгаҳо ғолиб